ассалому алайкум дӯстони азиз ва ҳамаи он нафароне ки айни замон видеоҳои моро тамошо карда истодаед. хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, пеш аз оғози имрӯза видео мехоҳам барои шумо як интернет магазини хоҳарака пешниҳод кунам. рақамҳои ватсапшон дар рӯи экран ҳастай. шумо нависед, доставкара мефаҳмонатона. дар Москваян хучон хеле дидед беҳтарин куртои туркии джинс доранд барои занако. инчунин анами хел ваё доранд, пастелни билёҳои туркӣ доранд. интихобшон хеле васеай. ҳамаи ҳамин борое ки ваё доранд, ҳамаш хеле меган беҳтаринай. сифатошонам, вкусшонам ҳамин духтарака беҳад хушрӯ будай. барои бонуво беҳтарин ҳамин либосора чинда ҷудо карда мондагӣ ҳаст. рости бохтон дроед дар таги комментария ма ссилкаи телеграмшона мемонам. хоҳед телеграм дромада ҳамаи суратҳои борошона бинед. хоҳед дар ватсап нависед, чунай на рақамҳои ватсап ҳастай дар рӯи экран. доставкара мефаҳмона. азбаски хучон ки дар Россия ҳастанд, дар давоми 2-3 рӯз шумода анамин боро рафта дастонда мераса. боқи дигар маълумоте ки мехоҳед шунидан, ба анами хоҳарак нависед, салом расонед аз номи ман, баъд пурра бо шумода мефаҳмонанд. албатта ки ҳама чизошон скидка дора. боварӣ дорам ки ҳаматонда маъқул мешава. ҳозир ма мехоҳам ба шумо оғоз кунам видеои имрӯзара аз бозори Корвон. ин тарафашда материалҳо мешава, рақамҳои телефони ма. дӯстони азиз, инами рӯи экранда аллакай ватсапи канали ма меброя. касе да мисол ай Тоҷикистон бор дар корай, марҳамат анами королевский бархито анами рангош омадагӣ аст. рости боз ино қиматтар шидагӣ будиянд. барои аввал як навор карда мехоҳам буфаҳмонамтона дӯстони азиз ки ин тозаи тозааш ҳозир 630 сомон шидагиай. пеш ҳамино 550 буданд. як-ду вақт пештарак бо 600 шиданд. ҳозир бошад бори навда 630 сомон омадагиай. ин 600 сомонаям дора. агар хоҳед 600 сомонарам доставка мекунем. вале ки ҳозир ин чизое ки мебинед, ин якум сорчай 630 сомон шидагиай. рангоша бинед чӣ хел рангои фасон дора. афсус ки рангои сабз чанд рангаш наомадай. чӣ хеле ки пештарак буд сабзи закия мегуфтанд, сабзи болотови дошт. ин дафъаш борда наомадай ҳамин намуд сабзо, фақат сабзи талхабарг омадагиай. хулас чӣ хеле дида истодаед анами рангои королевский бархати тозашай. метавонед интихоб кунед. рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран ҳастай, дар уҷа нависед. ман худам доставкара мефаҳмонам шумода. мо фақат интернет-кати кор мекунем. касе ки мисол мехоҳад доставка, пас нависед. доставка дар Русия почта катиай бо расаи ҳафта то 1 моҳа мерава. нархи доставка 2 килобор 150 сомон мешава. хулас касе ки дар Тоҷикистон мехоҳа, дар ватсап оператор мефаҳмонам ки дар Тоҷикистон чанд рӯзда мерава, чӣ хеле доставкамон. инами буд маълумоти имрӯза ки ман хостам барои шумо пешниҳод кунам ва фаҳмонам ки ин камакак бо қиматтар шид. ҳозир ки сезон ҳастай, барои ҳавай бо ино қимат шидан. иншалло ки бо арзон мешаванд. ма ҳатман навор карда нишон метиҳам. чӣ хеле гуфтам 600 сомонашам ҳастай. хоҳед агар 600 сомонашам доставка дорем. боқи саломат.